бардор азиз, бениҳоят хонаҳо арзон ҳатто ки 110 000 сомона замин дорем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардам тамошобини канали хонаҳои Душанбе. имрӯз 24 августи 2026 сол навор кардем навори хонаҳои арзон, навори заминои арзон, навори квартираҳои арзон, навори хонаҳои назди ҳавлигии арзон баҳри шумо дӯстон. мо видео мекунем ҳафтори канали Сауда ТВ дар канали хонаҳои Душанбе баҳри шумо навор мешавад, тамошо кунем. баъдан дӯстон кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен, мошин, замин, квартира, аппарат, техника, компания, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ бошад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат бикунед. ҳатто ки омада аз пеш хонаҳотона навор карда дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. барои реклама дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. дӯстон лайк монед, обуна шавед, ширкати Акай Нозима гӯш кунед, баротона роҳӣ кунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳами системаи грузовойда кор мекунанд. яъне ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад. дӯстон ба куҷо меравад? ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад. дӯстон 4 та WhatsApp шона аз думи канали Сауда ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки баротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бачаҳо азиз, ба дили пир аз номи канали Сауда ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, ва нафарое ки ҳами YouTube канали Сауда ТВ-ра тамошо карда наметавонед, ҳами Сауда ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳами Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қати мисол гузошта мешавад. марамадина отдельно мегузорем. гузарен силкаи ҳами Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай бидроен, прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Сауда ТВ. дӯстон азиз, бардоро видео аз эълон оғоз мешавад. эълонро гӯш кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, як апада якхонага дар кораи аз Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград то 200 000 сомона, коробка ёки ремондор ёки беремон средни мешавад. 42-45 метри квадратӣ боша, бо хубаи заминиам боша, мешавад то 200 000 сомонӣ. одамое ки ҳамин тарафо мақсад ки хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ дорен, ба дили пир муроҷиат бикунед. ҳамин рақамҳои ахириш 9175 да занги шуморо жиддат дорад. дӯстони азиз, ин бародар мега ассалому алайкум, сози хуби ака, ман 300 000 сомон дорам. ай тарафи аму шаҳр як хонаи аз 60 метри квадратӣ то 70 квадрата ёки заминӣ ҳам то 3 сотиқа боша, ай Гипразем, Корвон, Саховат, 46, Фирдавсӣ, ҳамин ҷоҳо мешава. WhatsApp дастӣ мегузорам. одамое ки ҳамин тарафо доранд 60-70 квадрат ёки ягон 3 сотиқа то 300 000 сомониро мегирам. хоҳиш мекунем обуначиҳои канали хонаҳои Душанбе нисбати мо бетараф набошен. кадомитон дорен, мо занги шуморо интизор мега. дӯстон, ин бародари сеюм чӣ мега? ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да квартира дар корай дар наздикии молбозори Ҳоҷи Шариф. масъалаи пулуш одами серьёзни боша, яксола, яъне ки яксолаша як бора меспора мега, бо камакак одамгарӣ мекунем дар масъалаи гӯшт. дӯстон, кадомитон ай ҳамин тарафҳои шаҳри Бохтар, молбозори Ҳоҷи Шариф мисол ягон хонаҳои фурӯшӣ дорен ёки ягон хона барои иҷора додан дорен, ина рақамҳои WhatsApp шонда банависен, шуморо интизор. дӯстон, оилавӣ местанам. бардори азиз, дар мо равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ срочняк дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Қизилқалъа, деҳаи Банзар 315 000 сомон арзиши хона. дӯстон,
акамон ишора када нишон додагай дӯстон нигоҳ кунед. 315,000 10 сотиқ замин, 3 дар хона, калидор, баня, кухни, анборхона, дегдон хона, ҳавзи обгирӣ 12 куба. хона 8 сол пеш болои блок сохта шуда, алиши ба мошин болои пул қабул мекунем, агар ки серьёзни нафаро боша. мактаб, балниса, магазин, аптека 5 минута роҳай, масҷиди ҷумъахонӣ пешаш рай, аз роҳи калон 200 метр дуртаракай. ина дӯстон обо лозим боша дӯстон бигирен. срочни баъд 315,000 сомонӣ. бениҳоят варианти созай лозим боша пирсон шен дӯстон. ана нигоҳ кунед дӯстон, дар масъалаи лайкҳо боша. лайкотон беҳад камай, дастгирӣ нест, вапшета дастгирӣ камай бача азиз. чӣ қадаре метавонед дастгирӣ бо далши навораи ҷолиб аз пеш бача азиз. дӯстони якамон равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ аз ноҳияи Фархор, калхози коммунизм, ҷамоати Деҳқонобод, участкаи аэропорт. 10 сотиқ замин, 3 дар хона, 350,000 сум арзиш, баня ва кат дора, 2 намуди об дора, боз ҷӯйбори об дора дар пушти хона. яъне ки ҳавли стяжка, роҳ ҳама асфалт. хонаҳо болои блок сохтагӣ 3 хонаи 4x3 ва 5x3 ва 3x3, калидори 5 метра, кати 4x4 дӯстон. ин бародари навбатӣ чӣ мега? Мега ки бародаро мо хонаи фурӯшӣ дорем дар шаҳри Бохтар, тарафҳои аэропорт, ҷамоати Бустонқалъа. 10 сотиқ замин дора ва 7 дар хона дорем. 850,000 сомон арзиши хонаи мо. нафарое ки эҳтиёҷ ба ҳамхири хонаи замонавӣ, евроремонт, люкс мисол эҳтиёҷ дорен, модам муроҷиат карда метавонед, мо инами хонара мефурӯшем мега дӯстони азиз. дута ватсап, якта дастӣ рӯи экрани шумо боқимонда маълумотро мегирен. ҳарчанд ки ман дар бораи хона нақл мекунам, гӯш кунед. наздикии мактаб, садик, масҷид, магазин, хоб алохона, баня, ҳезумхона, ҳоҷатхона дора. хоб дар ҳавли дута водопровод, дарахтои мевадиҳанда, 10 намуди дарахт, об свети доимӣ, хона бо хишти лоӣ, 2010 сол сохтагӣ, кредит алишӣ намешава, беморхона, аптека наздикай, як хонаи 6x3 бо калидори 2x3, дигаро ҳамаш мега 3x4. кат дора дӯстон, марамат 850,000 сомонӣ. занг бизанед. анаи бародар чӣ мега дӯстон? хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дора мега дар Душанбеай, тарафи Аманалдай. хоб баъди дарёи Кофарниҳон дӯстон. 1.5 сотиқ замин дора дӯстони азиз. 1.5 сотиқ замин, 3 дар хона дӯстон. 2 рақам дасти ватсап рӯи экрани шумо. кадомитон дар лозимаи боқимонда маълумотҳоро занг зада мегирем. мактаб, балниса, магазин, нонбойхона, заправка, спортзал, ҳамаи чӣ дар наздикиш.
солнечный панел дорем. یعنی که 2.5 کیلووات بچه عزیز سادگی امانت بدی دریای کوفرنیهان مغازین مسجد نانبوی خانه همش هستی. دوستان این همی حالت سراشنا سودا میشوه. اسپیت کنین دوستان زنگ زد خانه را بخرین. یکمان روان کردن زمین فروشی یعنی که حولی فروشی در دوشنبه در ناحیه رودکی محله دریاباد 3 خانگاه 4 سوتیق زمین 390,000 سومانی بیتونایی 3 در خانه دوستان ریختگی 4 سوتیق زمین داره دوشنبه ناحیه رودکی محله دریاباد حجت داره مسجد مکتب در نزدیکیش обсвет ҳастай ай центри Ленинград 1 километр дур дӯстон. Ина марамат 390 лозимтон боша дӯстон. Маслиҳат кунем бигириниш. Бениҳоят варианти созай бачаки азиз. دوستان عزیز زمینی فروشی است که در ناحیه دنغره دهه قروقسوی 110,000 سوم ارزش 6 سوتیق زمین داره. اینا مکتبی نو مکتبی زمانوی که نو کردن دوستان دو اتاژای مرمت بردار عزیز. اینا از امی نزد بازاری یکشنبه بازاری ناحیه دنغره تقریبا همین 2 کیلومتر راه مسافت تو زمین دوستان عزیز. об свети доимӣ мактаб масҷид магазин ҳастай 6 сотиқ замин 110,000 сомон. нигоҳ кунем видеоро тамошо кунем иншоалло ки маъқултон мешавад азиз. дохили ҳар як хона ҳамсояҳо об доранд дӯстон. масҷид мега ҳастай магазин ҳастай хулоса ки тамошо кунем. دوستان عزیز در شهر وحدت قرار داریم. شهر وحدت نزدیک هیکل مامچکده قرار داریم بچه عزیز. اینا
خب در کراسینگا اینمی دام دوستان ما داریم خانه فروشی دامی 15 اتاج در اتاج ششم سه خانگاه 90 متر کوادراته 745,000 سومون ارزش. برادر عزیز رقمای دستی واتساپ شما میگذارم باقی مانده معلومات را بگیرین. دوستان قسمی داخل خانه ها را ابزار میکنم تماشا کنین بعدا یک خلاصه آمده بخرینش. یکمون ما در روان کردن خانه نزدی حولگی در ناحیه شهر توز دوستان در پولیگون 4 کامناته 4 سوتیق زمین 650,000 سومانی ای 650,000 سومان 4 کامنات 4 سوتیق مکتب صدیق مسجد مگزین 5 минута راه کالج هم نزدیک ای دوستان. رقماشون دا زنگ زدین باقی مانده معلومات را بگیرین دوستان. این برادرمان دوستان باز روان کردن خانه نزدی حولگی در ناحیه جلال‌الدین بلخی در زرخیز قرار دارد. 5 در خانه 15 سوتیق زمین 1,100,000 سومون ارزش. رقماشون روی اکران شما با کمترک سودا می شود. آب سوید هستی bez کمبودی خانه بالای ساختگی مکتب استادیون مینی مدپونکت مسجد هستی حجت تخ پاسپورت داره. خانه با تمام صنعتش چایلابی خشرو قسمی داخلی خانه ها خشروک حولش ساز. خلاصه دوستان 15 سوتیق 1,100,000 سومانی زنگ بزنید. سلام علیکم بچه دوستان عزیز ما در شهر وحدت 5600 در نزدیک هیکل اینمی دام مادر شما دسین اینمی دام در نزدیک هیکل مادر داریم. ویدیو را خوش تماشا کنید. 90 کوادرات دوستان شکاتور استیاشکا کدگی دامی 15 اتاج در اتاج هشتم قرار داریم دوستان. سه خانه کوکنی بانیا ما ابزار میکنم تو تماشا کنید. السلام علیکم دوستان عزیز تماشاچیان کانال سعادت ما در شهر 5,500 سومون هیکل مادر 5,600 سومون یک کوادرات میگه دوستان. اینا دوستان دامی 15 اتاج در اتاج هشتم قسمت داخلی خانه را ما 90 کوادرات داریم دوستان تماشا کنید. دوستان عزیز در آشیانه هشتم قرار داریم خانه 76
общий дар умум 90 метри квадрати бародар азиз. 90 квадрат. ҳоҷатхона, баня, детский комната, мақсад кухни, хонаи зал, як хонаи общий, се хона авзоран ёкне бачаҳо просто варианти зурай барои харид карда.